салом ҳамватанони гиромӣ, чун ҳар вақта Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясея ёробун, Фарзона имнида, онал ҳамке Талсонг-Конгоне-Деҳе арапогисмнида. Рӯзатон хуш бошад. ин лаҳза тасмим гирифтам яке аз боғҳои истироҳатии шаҳрамонро муаррифӣ кунам. мо аҳли оила ин лаҳза барои истироҳат ба ин ҷо омадем. рости кӯдаконам тамошои ҳайвонотро дӯст медорад. аз ҳамин сабаб барои кӯдакон зуд ба ин ҷо меоем. якҷо ҳамроҳи мо истироҳат кунед. ин боғро баъзеҳо боғи ҳайвонот мегӯянд, лек дар асл ин боғи истироҳати Талсонг аст. На танҳо ҳайвонотҳоро инҷо дидан мумкин аст, балки бисёр ҷойҳои дилхуширо низ инҷо дидан мумкин аст. мардумон омада инҷо рӯзи худро хушу хотирмон мегузаронанд. таърихи ин боғ хеле дуру дароз аст. ман бошам кӯтоҳакак мефаҳмонам. соли 1909 подшоҳи Чосон Сунҷонг барои дидан ба зиёратгоҳи Талсонг омад ва инҷо як дарахти арчаи ҷопонро шинонд. пас аз он инҷо дарахтони зиёде шинонида шуд ва ба чунин боғи калони диданӣ табдил ёфт. дар ин боғ мақбараҳои олимони бузург, нависандаҳо, шоирон, рассомон гузошта шудааст, то ки шаҳрвандон барои тамошои ин ҷойи фарҳангӣ оянду аз таърихи гузаштагони худ огоҳ шаванд, қадри бузургони худро донанд ва ёди он гузаштагон кунанд. инчунин ҳисси инсондӯстиашон бедор шавад, чун онҳо ба халқи худашон хизмат кунанд. баъд аз табдил додани ин боғи таърихӣ, мақбараҳои ин олимони бузургро ба ҳеҷ куҷо накӯчониданд. ҳар як шаҳрванд барои тамошо инҷо оянд, аввал аз гузаштагони худ ёд мекунанд. назди он мақбараҳо рафта расм мегиранд. ин боғ аз ҳавлии теннис, осорхона, майдони варзишӣ ва ҳайвонотҳои ваҳшию хонагӣ иборат аст. аслан ин боғ дар як кӯҳе ки ба ҷойгоҳи замонавӣ табдил дода шудааст ҷойгир аст. нафароне ки ба ин боғ меоянд метавонанд дар майдони варзишӣ машқ кунанд. инчунин кӯҳе ки начандон калон аст, онро барои мизоҷон хеле ғайриоддию осон карданд ки шахсони миёнасол ва пиронсолон метавонанд кӯҳбароӣ намоянд. кореягиҳо хеле кӯҳбароиро нағз мебинанд ва инро як намуди варзиш низ арзёбӣ мекунанд. ҳар шанбе якшанбе кӯҳбароӣ мераванд, чунки варзиш барои саломатӣ фоида дорад мегӯянд, ки ин дар ҳақиқат дуруст аст. аз ҳамин лиҳоз инҷоро боғи истироҳатии Талсонг ном гузоштанд ва бо чунин шароити фароҳам даромадан ба ин ҷойи тамошобоб нархаш чӣ гуна аст ба фикри шумо? комилан ройгон аст, яъне бепул аст. ҳар нафаре ки мехоҳад медарояд ва аз ин боғ ғизои маънавӣ мегирад, истироҳат мекунад, роҳат мекунад. инчунин дар ин майдони васеъ барҳаво мардум бо дӯстонашон, оилаҳояшон пикник мекунанд. қайд кардан ба маврид аст ки кореягиҳо куҷое ки нараванд, вақташонро ҳамеша бо оилаҳояшон мегузаронанд, яъне оиларо гавҳараки чашм медонанд ва ба қадри он мерасанд. пиронсолонашон мардҳо ана ҳамин гуна бо якдигар шохмотбозӣ мекунанд. на фақат дар ин боғ, дар дигар ҷойҳои фароғатӣ низ ба чунин бозӣ машғул мешаванд, вақти қимати худро хуш мегузаронанд. чӣ гунае ки мебинед инҷо бенч, стулҳои васеъ бисёр гузошта шудааст, то ки ҳар қадаме ки мардум наниҳад хаста шавад, инҷо метавонад истироҳат кунад. дар ҳар қадам ана ҳамин гуна ҷой барои партовҳо ҳаст ки ҳатто кӯдакон партовҳоро дар замин намепартоянд, яъне тозагиро беҳад риоя мекунанд. онҳо аз оила ва баъдан аз ясли тарбият мегиранд ки кӯчаҳои ватанро бояд тоза нигоҳ дошт. оиди тозагӣ пешанд. дар ин боғ сето ҳоҷатхона аст. яктояш дар даромади боғ, дуюмаш дар байни боғ ва сеюмаш бошад пеш аз баромади боғ. боғе ки даромадаш ройгон аст, ҳоҷатхонаашон дар чунин шароит қарор дорад. дар даромадгоҳаш чунин пуфакҳо, бозичаҳо мефурӯшанд ки мардум хоҳанд ба кӯдаконашон мехаранд. пеш аз даромадаш чунин харита овезон аст. пеш аз даромадан метавонанд мардум куҷо рафтанашонро бинанд. мо ки зуд ба ин ҷо меоем, аллакай ҳамаи ҷояшро азёд кардаем. аз ҳамин лиҳоз харитаро нигоҳ накарда ба роҳат медароем.
맨날. 이거 뭐예요, 네크? 뭐지? 이거 뭐예요? 뭐야? 다죠. 잘한다. 가져. 다죠예요. 가져, 안녕. 다죠, 안녕. 네크 이거 뭐예요? 사슴 잘한다. 이거는 뭐예요? 네. 아니 이거가 뭐예요? 사슴. 이것도 사슴이에요. 맞아요. 이거 봐. 뭐야? 응? 이거 뭐야? 네. 염소. 너무 크다. 염소다. 너무 많이 있어. 응. 양도 있어. 아이고. 네크. 사슴바 터지기 치매샤. 아우. 오, 라프팅. молодец. 이거 뭐예요? 말. 말 이거. 말 바터지기 치매샤와. 아스. дар ин ҷо фаҳмонида шудааст ки танҳо бо чашмонатон тамошо кунед, ба ҳайвонҳо чизҳои хӯрданӣ надиҳед, партов ба рӯяшон напартоед, дастатонро дароз накунед, эҳтимоли газидан ҳаст. умуман дар бораи ҳамин гапҳо гуфта шудааст. ихча намекшуда бошад. 우와 줄여주지, 커버주지. 민주 좀 뭐야? 저기 있구나. 뭐야? 짹짹. 짹짹. 이거 책좀 뭐야? 짹짹이가 많이 쓰지. 독수리. 커버. 네, 그거 뭐예요? 짹짹이 뭐야? 독수리. 독수리. 오컵. 뭐야? 아프라. 독수리. 알리전치야. 코바 뒤. 카라. 네, 그거 뭐예요? 고요테. 맞아.
여기가 이거 다른 건가? 가자. 바다일 거. 네크. 마스크 똑바로 해. 마스크 똑바로 해요. 가자. 나무가 얼마나 좋았는데? 선미가 나무 좋았어. 나무 좋아? 여봐. 안녕, 갈전. 안녕. 안녕. 하울아니 영어 할 줄 알잖아. 영어 해봐. 하이. 네코, 뭐 살래? 뭐 살래? 자, 요거 해라. 이거 살래? 어느 거 주고? 요 색깔 봐라, 요 색깔. 가, 색깔 봐. 어떤 거? 응. 요 색깔도 있고. 응, 받아. 요 색깔도 있고, 요 색깔도 있고. 요 어떤 색깔도 색깔? 있고. 아, 요거 그래. 준다. 만들어준다. 이거 안 해주고 되나? 네, 감사합니다. 감사합니다. 네. 네크 뭐예요? 고양이!
호랑이야? 가지거로 뭐예요? 강아라. 마스크 네크 маск ана ҳамин гуна обрӯчҳо монда шудааст ки мардум метавонанд ба таври ройгон истифода баранд, машқ кунанд, ҳатто маъюбон машқ мекунанд. рости ин филҳоро чанд сол мешавад ки дар ин ҷоянд. ман соли 2012 вақте ки бори аввал ба Корея омада будам, ба ин боғ барои тамошо омада будам. ана ҳамин филҳо аз ҳамон сол аст. дар Корея на танҳо дар ин боғ, балки дар тамоми боғу ҷойҳои фарҳангӣ кашидани сигор манъ аст. дар инҷо чунин нависта шудааст: якҷо ҳайвонҳоро дӯст медорем, ба ҳайвонҳо чизҳои мехӯрданӣ надиҳед ва напартоед. Чунин навиштаҷот дар ҳама гӯшааш овезон аст. инҷо паррандаҳо аз сабаби коронавирус дари инҷоро маҳкам карданд ва тирезаашро кушоданд, чунки дарунаш хеле майда аст. ҷое ки хеле хурд аст, мардум ки дарояд ба воситаи якдигар имконияти касал шуданро доранд. аз ҳамин лиҳоз бо навбат аз тиреза тамошо мекунанд паррандаҳоро. ин ҳавзи моҳиҳо ҳаст. ба моҳиҳо хӯрок додан иҷозат аст. инҷо осорхона аст. дар ин ҷояш ҷойи барои кӯдакону модарон аст, ки даромада кӯдаконашонро либосашонро иваз метавонанд кунанд, шир метавонанд ки диҳанд. хулас ҷой барои модару кӯдак. инҷо гуфта шудааст ки эҳтимоли газидани харгӯш аст. барои ҳамин дастатонро надароред. ба харгӯшҳо алаф, ширинӣ, хулас чизҳои хӯрданӣ надиҳед, чунки ба онҳо мо ҳар рӯз хӯрок медиҳем. зидди онанд ки ба ҳайвонҳо ягон чизи хӯрданӣ диҳӣ, чунки касал шуданашон мумкин аст. аз ҳамин сабаб намехоҳанд. истироҳати мо низ ба поён расид. ҳамеша вақтатонро бо оилаи худ хуш гузаронед. боқи паноҳи худо бошед. то дидори навбатӣ. ёробун, то маннаё. аньёнг.